салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи ахбори озодӣ. Ман Шалогул Хоҷа то 15 дақиқа дигар ҳамроҳатон хоҳам буд. Имрӯз 7 феврал сархати хабарҳо аз ин қарор аст. бо гузашти 5 рӯз то ҳанӯз макони буду боши модари боздоштшудаи блогери тоҷики муқими Олмон Шерзод Маҳмаҷонов барои пайвандонаш маълум нест. талаб дорам ки дар ҷони будани духтари мана гап зананд. ба худованд ниёиш мекарду ба ҳақ пайваст. марги фоҷиавии Дамирбек Олимов овозхони хушному хушсадоро аз байни наздикону дӯстдорони ҳунараш дарра буд. یا الله تو عزیز هستی برایم یا الله تو یگانه. ва хадамоти алоқаи тоҷикистон эътироф кард ки бархи сомонҳои хабариро бар асоси барномаи махсуси худ кор масдуд мекунад. наздикони Шоҳида Маҳмаҷонова модари блогери тоҷики муқими Олмон Шерзод ва ё Абдураҳмон Маҳмаҷонов мегӯянд ба унвони мақомоти дахлдори тоҷик нома ирсол карда хостанд барояшон макони нигаҳдории ин занро маълум кунанд. ба гуфтаи пайвандон 5 рӯз мешавад онҳо дар бораи сарнавишти Маҳмаҷонова хабар надоранд. ӯ рӯзи 3 феврал ба идораи пулиси шаҳри Ваҳдат даъват шуда то ҳол бедарак аст. мақомот аз ироаи ҳама гуна шарҳ дар бораи тақдири ин зан худдорӣ мекунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло ҳамин мавзӯъро пайгирӣ карданд. хидма қапида натонистам гуфтам дариҷа ягон кас гапи рост намегӯяд. ҳама гап. این زن برای گم شدن دخترش گریه میکند. فرزند او شاهده محمدجانова با گفته نزدیکان روز 3 فوریه به اداره پلیس شهر وحدت دعوت شد و دیگر به خانه باز نگشت. مقامات از دادن همگونه شرح در این باره خودداری میکنند. نزدیکانش میگویند تلاش‌های آنها برای فهمیدن جای شاهده محمدجانova تا این دم بی نتیجه بوده است. وحدت رفتم. وحدت اما نمیدونم عدلی ششم عدلی چیه همونجا رفتم پاپکا در دستش برآمد. بعد گفت که نمی آدمای. بعد گفتم بعد من نزدش رفتم میخوای نگاه کردم. گفت که یک دقیقه بیستی با عبرت نداره آمد. مقامات از جمله مسئولین وزارت کارهای داخلی درباره تقدیر شاهده محمدجانova یگان شرح نمیدهند. تلاش‌های زیادی ما برای گرفتن نظر مقامات تا این دم بی نتیجه بود. پیوندانش گفتند درباره بی‌درک شدن محمدجانova یک نامه آماده کردند و آن را به دستگاه اجرایی رئیس جمهور و دادستانی کل می‌فرستند. شاهده محمدجانova مادر شرزاد محمدجانov بلاگر تاجیک مقیم آلمان است. این بلاگر بارها از عملکرد مقامات درباره ستر و حجاب انتقاد کرده است. شرزاد محمدجانov باور دارد که مادرش را به خاطر برآمدهای او دستگیر کردند. چند باری که مادر مرا به شعبه‌های کارهای داخلی دعوت کردند، تنها یک چیز خواستند که فرزند شما بیاید. آنها از تجربه سیورنی کره گرفتند، از تجربه ترکمنستان، از تجربه ولایت سینزیانی دولت خیتای و باز هم از چچنستانی سوبیکت دولت روسیه. دلیل به خانه جواب ندادن شاهده محمدجانova هر چیزی که باشد برای این مادر حالا مهم نیست. او می‌خواهد مکان دخترش و چه احوال داشتن او را فهمد. خواهش من همینه که ای مقامات حقوق، ای مقامات حفظ حقوق طلب دارم که در جان بدن دختری من گپ زنند. سازمان‌های حامی حقوق و گروه‌های مخالف حکومت بارها مقامات را برای اذیت و آزار نزدیکان مخالفین در داخل کشور انتقاد می‌کنند. مقامات تاجیکستان همواره این گونه تنقیدها را رد کردند. مولارجب یوسفی، شهلای عبدالله، آزادی دوشنبه. ҳанӯз чанд рӯзи пеш Дамирбек Олимов овозхони маъруфи тоҷик нақшаи сабти оҳанги нав ва баргузории барномаи ҳунарияшро мекашид.
бехабар аз он ки хати сарнавишташ ба гунаи дигар навишта шуда ву риштаи умраш ногаҳонӣ канда мешавад. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон имрӯз бо нашри як хабарнома гуфт нимашаби 5 феврал Дамирбек Олимов аз уҳдаи идораи мошинаш набаромада ба ҳалокат расид. Дамирбек аз дунё рафт, аммо яқинан оҳангои мондагораш исми ӯро дар дили ҳаводоронаш солҳо боз зинда нигоҳ хоҳад дошт. Фарзон Муҳаммадӣ аз лаҳзаҳои вопасини ин овозхони номдор ёд меорад. ба худо ноз чаро бимирам айби шумо ин яке аз 5 таронаи охирини ҳунарманди ҷавону саршиноси тоҷик Дамирбек Олимов аст ки тарҳашро кашида ва аммо ҳанӯз ба шакли комил ба ҳаводоронаш пешниҳод накардааст. дӯстону ҳамкоронаш мегӯянд дар таронаҳои охираш бештар ёде аз марг ва ниёише ба худованд мекард. ای بار خدای عرش کرسی چیز به ما عطا فرستی ایمان و امان و تندرستی علم و عمل و فراخ دستی یا الله گفتن یک غزل نو ایجاد کرده بود که متاسفانه همین آخران یکی از آخران ثبت‌هاش آخران سروده هاش همین یا الله تو یگانه ای برایم یا الله تو عزیز هستی برایم یا الله تو یگانه ای. Дамирбек Олимов узви гурӯҳи шашмақомхонони Нури Хуҷанд зери раҳбарии ҳунарманди Иттиҳоди шӯравӣ Ҷурабек Муродов буд ва худро пайрави мактаби ҳунарии ин ҳунарманди саршинос медонист. Дамирбек Олимови 33 сола тақрибан соати 2 шаби 5 феврал дар як фалокати роҳ ҷон бохт. вай он шаб аз маъракаи бармегашт. ду мутриби гурӯҳаш низ бо ӯ буданд. ба гуфтаи нозирони роҳ ӯ ки худ сари фармони хонда буд дар наздикии боғи миллии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи идораи мошин набаромадааст. ба иттилои дарёфтӣ навозандаҳо Суҳроб Бердиеви 26 сола ва Муқимҷон Юсуфови 28 сола дар бемористон буда вазъияти аввалӣ нисбатан вазнин гуфта мешавад. дар маросими видо ва хокспории ӯ ки пас аз зуҳри 5 феврал баргузор шуд, даҳҳо нафар аз ҳаводорон ва ҳамкорону дӯстонаш иштирок доштанд. якта ман илтимосам аст ки мумкин ки ман хато бошад бачае ки ман бори ахирон о кафкӯби гусел буд. раҳмати калом ҳамотон раҳмати калом. барномаро идома медиҳам. раҳбарияти хадамоти алоқаи Тоҷикистон мегӯянд барои бастани сомонаҳои интернетӣ қарори додгоҳ зарур набуда дар сурати нашри калимаву ибора ё маълумоти мамнӯъ дар Тоҷикистон ба таври худкор масдуд хоҳанд шуд. намояндагони ин ниҳод дақиқ нагуфтанд ки манзур аз нашри маълумоти мамнӯъ чист, вале коршиносон таъкид мекунанд бастани сомонаҳои интернетӣ бар асоси қонун муқаррароти худро дорад ва мақомот бояд пойбанди он бошанд. Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ мавзӯъро идома медиҳанд. дар соли 2021 хадамоти алоқаи Тоҷикистон ахиран эътироф кард ки бархе аз нашрияҳои интернетӣ на умуман балки ҷузъан ва бо назардошти маълумоти муайяни нашркардаи онҳо дар ҳудуди кишвар баста мешаванд. қатъи дастрасӣ ба чунин матолиб ба таври худкор ва бинобар шинохта шудани калимаҳои муайян рух медиҳад. дар асоси аълномаи суд агар дар сомона иттилоот маълумот нисбати ҳамин қонунгузор ки бошад ӯ бо тарзи худкор баста мешавад. ба ақидаи мутахассисон раҳбари хадамоти алоқа мавҷудияти фанноварии пешрафтаеро тасдиқ кард ки алгоритми он маълумоти муайянро мехонад ва онро дастнорас мекунад. чунин технология бори аввал ва ба таври фарогир дар чин сохта ва истифода шудааст. намояндагони расонаҳое монанди радиои озодӣ ва азия плюс солҳост аз дастнорас шудани маводи худ барои хонандагон дар тоҷикистон шикоят мекунанд. онҳо аз ширкатҳои мобилӣ сабаб мепурсанд, вале ширкатҳо ба хадамоти алоқа ишора мекунанд. чандин бор мо муроҷиат кардем ба сохторҳои давлатӣ аз ҷумла ба хадамоти алоқа, аммо ҷавоб гирифтем ки аз тарафи ваё ягон монеа нест, яъне ки блок кардани нестанд, шояд ягон хатои техникӣ бошад. мо хулоса бировардем ки касе дар сохторҳои давлатӣ сайти моро маздуд мекунад.
ҷаноби бобухонов бастани сомонаҳои хабариро хилофи манфиатҳои миллӣ медонад. ӯ ба таври худкор ва дар асоси нашри калимаҳои хос бастани сомонаи расонаҳои хабариро афсонаи беш намедонад, вале коршиносон бастани сомонаҳоро ба таври худкор аз нигоҳи фаннӣ имконпазир медонанд. худи VPN, худи Tor, ҳами системаҳои яъне гузаштани блог дар Тоҷикистон маҳз аз ҳамин сабаб маъмул шуданд, машҳур шуданд, чунки блог кардани сомона як чизи маъмулӣ шуд. ҳуқуқшиносон бо чунин шева бастани сомонаҳои интернетиро аз сӯи хадамоти алоқа як амали ғайриқонунӣ медонанд, аз ҷумла зидди қонунҳои байналмилалӣ ки Тоҷикистон онҳоро таслиб кардааст. масалан агар Тоҷикистон дар муҳосира қарор гирифта бошад ё дар ҳолати ҷанг қарор дошта бошад ё ҳолати фавқулода бошад ва дар ҳар се ҳамин ҳолат президент ба воситаи парлумони Тоҷикистон ба шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид дарҳол хабар медиҳад, онҳоро дар ҷараён мегузорад ва тадбирҳои марбутаро дар робита ба маҳдуд кардани ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрвандон умуман ва аз ҷумла дастрасӣ ба манбаъҳои иттилоотӣ ва шабакаҳои иҷтимоиро низ муқаррар мекунад. дастрасӣ ба сомонаҳои Азия Плюс ва радиои Озодӣ ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук ва Ютуб дар гузашта низ борҳо маҳдуд шуда интиқоди маҳофили ҷаҳониро ба бор овардааст. вале сар аз соли 2016 ва роҳандозии маркази ягонаи коммуникатсионии хадамоти алоқа бо далелҳои дақиқ исбот кардани ин амалҳои ҳукумат тақрибан номумкин аст. ишораи ахири басташавии автоматӣ метавонад равзанаеро дар таҳқиқи масъала боз кунад. дар пайи як амалиёт дар қисмати шимолу ғарби Сурия рӯзи 3 феврал раҳбари гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ ё Доиш даргузашт. Абу Иброҳим ал-Ҳошимӣ ал-Қурайшӣ давоми дасти кам 2 соли охир раҳбарии ин созмони даҳшатафканро бар уҳда дошт. гузориши Садои Амрико ҷузъиёти рейди нирӯҳои амрикоӣ ва худкушӣ кардани ал-Қурайшӣ ҳамроҳ бо аъзои оилаашро тавзеҳ медиҳад. ин гузоришро Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад. манзили раҳбари Доиш Абу Иброҳим ал-Ҳошимӣ ал-Қурайшӣ дар шимолу ғарби Сурия рӯзи 3 феврал иҳота шуд. президенти Амрико Ҷо Байден ҷараёни амалиётро аз кохи сафед мушоҳида мекард. вақте мо фаҳмидем ки ин террорист дар иҳотаи оилаву кӯдакон қарор дорад, тасмим шуд ки нирӯҳои виҷа аз ҳамлаҳои ҳавоӣ даст кашида аз роҳи хатарноктаре барои одамони мо пеш раванд. ин роҳ барои ҳадди аксар кам кардани хатари хисороти инсонӣ интихоб шуд. мақомоти амрикоӣ мегӯянд ки пеш аз шурӯи амалиёт тамоми сокинони мулкии биноро берун бурданд. зане бо 4 кӯдакаш ҳам аз ошёнаи якум берун бурда шуд ва баъди ин ногаҳон дар ошёнаи дуюм таркиши пурқудрате рух дод. дар охирин лаҳзаи ночорӣ ва тарс ӯ ба ҷои таслим шуда барои ҷиноятҳои кардааш ҷавоб додан бе ҳеҷ эҳсоси раҳм ба оилаи худ ва дигар сокинони бино камарбанди маводи мунфаҷираро ба кор андохта ошёнаи сеюмро тарконд. низомиён мегӯянд таркиш чунон пурқудрат буд ки ҷасадҳо ба берун париданд. ташхиси ДНК ва изи дастон нишон дод ки Қурайшӣ ҳамроҳ бо зан ва 2 фарзандаш ба ҳалокат расид, вале ин охири кор набуд. ду ҷангие ки дар байни кӯдакон пинҳон шуданд ба сӯи нирӯҳои амрикоӣ оташ кушоданд. ҷасади як кӯдаку 2 ҷангӣ, як марду як зан ошкор шуд. баъди безарар кардани ин хатар, нирӯҳои амрикоӣ дар ошёнаи дуюм 4 кӯдак аз ҷумла як навзодро наҷот доданд. дар ин амалиёт ҳеҷ як низоми амрикоӣ осеб надид, вале ба иттилои Пентагон дар ин байн як чархболе ки дучори мушкили фаннӣ шуд ба хотири ба дасти душман наафтоданаш нобуд карда шуд. ал-Қурайшӣ давоми 2 соли охир раҳбарии гурӯҳи Давлати Исломиро ба уҳда дошт ва гуфта мешавад ки ҳамла ба зиндони Ҳасакаро моҳи январ раҳбарӣ кардааст. ҳамла ба фурудгоҳи Кобулро ки соли гузашта бо дасти шохаи Хуросони Доиш анҷом шуд, ӯ раҳбарӣ мекард. пеш аз раҳбарии Доиш яке аз ҷангиёни бераҳме буд ки язидиҳои Ироқро ба ғуломӣ гирифта қатлу куштор ва таҷовуз ба номусро раво дидааст. амрикоиҳо мегӯянд марги ӯ зарбаи шадид ба гурӯҳи террористӣ мебошад. бинандагони азиз, фурсати барномаи ахбори озодӣ ба поён расид. ташаккур аз шумо ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. хабаргузоришҳои дигарро метавонед дар сомонаи радиои озодӣ зери-нишони www.ozodi.org бихонед. гузоришҳои видеои чун ҳамеша дар озодӣ видеои YouTube гузошта мешаванд. фаромӯш накунед мулоқоти баъдии ман бо шумо азизон фардо дар барномаи сархати рӯйдодҳо хоҳад буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдоратон.